ки қарз дорай мисол даст бардорен я бор баландтар бардорен я дигарта нигоҳ кунен шумо тоқа нестен бисёри вақт миёи хали мастер-класс фикр мекунӣ ки иҷа ҳама миллионерро ҳама бизнесмено шитагиан я ҳама иҷа қарздорум не аймо айрӯи статистика 35-40% зал ҳама қарздора яъне ба қарз шуморо ки овард мешавад дар 2 рӯз зиндагитон айваз кунед ба фикри шумо мешавад дар 2 рӯз зиндагиро айваз кардан не дар 2 рӯз намеша зиндагиро айваз кардан лекин дар 2 рӯз меша фикрониёеро айваз кунӣ ки зиндагита айваз куна фаҳмидем ин ҳолате ки шумо ҳастен ин ҳолати имрӯзатон ин ҳолат шуморо чӣ овард ин ҳолат ки қарз дорай мисол даст бардорен я бор баландтар бардорен я дигарта нигоҳ кунен шумо тоқа нестен тоқа нестен бисёри вақт миёи хали мастер-класс фикр мекунӣ ки иҷа ҳама миллионерро ҳама бизнесмено шитагиан я ҳама иҷа қарздорум не аймо айрӯи статистика 35-40% зал ҳама қарздорай яъне ба қарз шуморо ки овард коргаро хештаборо дуздо мошеннико партнёр ҳама то есть ҳама гунаҳгорай мо не ба қарз моро чӣ овард амал то есть қаророе ки мо бировардем қарорҳои нодурусте ки мо бировардем мисол я одамда бовар кардем мо қарор бировардем ки амира бовар кунем то есть ҳолати зиндагие ки мо имрӯз ҳастем қарздорем ё ки сумдорем моро чӣ мебиёра қарорҳои бировардагимон қарора чӣ ташкил мекуна фикр масалан ки имрӯз 24 соат хизш дар магазин кор кардестай азоб ҳамаи кора хизш кардестай ҳамаи кора ки кардестай барои чӣ азоб кашидестай барое ки вақти шуда шуморо дуровардан дар сартон ки ягон каса бовар кардан мумкин нестай агар бихоҳӣ кора соз кунӣ бояд хидмат кунӣ бачаам ҳеҷ када бовар накун ямо ҳеҷ када бовар накун дар сартон мондагиай имрӯз хитон ароба кашен бор кашен полшувакен трезашувакен ҳамаи кора хитон мекунед айрӯи чӣ айрӯи фикр ва мақсади ма дар 2 рӯз фикрҳои шуморо иваз кардан вақте ки ма фикрҳои шуморо иваз кардам қарорҳои шумо иваз мешавад шумо дигар хел фикр мекунед